Умар Хайём. Худро расондан маънои фурӯхтанро надорад ва наздик ба хоб рафтан маънои хобиданро надорад. қасос накардан маънои онро надорад ки ҳама чизро бахшед. наздик будан маънои дӯст доштанро надорад. суханони худро нисбат ба танкҳо бо эътимод нигоҳ доред. то охир гӯш диҳед, пас ҷавоб диҳед. бо ду гӯшатон як забон доред. барои гӯш кардан ду ва як пора маслиҳат додан. имрӯз шумо барои фардо қудрате надоред. нақшаҳои шумо фардо пароканда мешаванд. шумо имрӯз доред, имрӯз зиндагӣ мекунед. агар шумо девона набошед, пас шумо мисли абадӣ нестед, ба монанди ҳама чизҳои ин ҷаҳон. он ки ба ҷавонии худ ба ақл худ имон овардааст, ӯ аз пайи ҳақиқатро хушк ва тир кард. аз кӯдакӣ донишу ҳаётро талаб кард. бе ангур нӯшидан ӯ мавиз менӯшад. ба аҳмақони беақл гӯш надиҳед. бо як сокини ҷавони тоза якҷоя бо муҳаббат ҳайма ва нӯшидани таҳсил диҳед. зеро ки ин дунё абадӣ нест. ҳамаи мо меравем.